худшиносии миллии меҳанпарварӣ ва дарки баланди ватандӯстӣ, рӯҳия ва ҳамовозии ҷавонони пойтахт баҳри пайвастан ба артиши миллӣ дар рӯзи даъватшаванда ифтихори сартосариро ба вуҷуд овард. дар ин рӯз ба муносибати шомил шудани ҷавонон ба сафи ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши фахрӣ ташкил гардида, волидони ҷавонони ватандӯз аз омодагӣ ва ҳавасмандии фарзандон барои ҳифзи марзу буми кишвар сарбаландӣ баён намуданд. ба хурсандии додарам ки фарзанди додарам ҳаст, имрӯз шарик ҳастам ва ифтихор ҳам мекунам ки фарзандони мо имрӯз нангу номуси миллияшон, ҳуввияти миллияшон баланд шуду бо ифтихору бо сарбаландӣ мехоҳанд дар ватани азизамон хизмат кунанд ва пеш аз оне ки ба хизмати ватан раванд, аллакай 3 моҳ соҳиби касб ҳам шуданд, шаҳодатномаи ронандагӣ мегиранд, аллакай соҳиби касб ҳам шуданд ва бо сари баланд боварӣ дорем ки хизмати ватан модара мекунам. Барои ҳар як ҷавонмард нанг аст, қарз аст ва ифтихор аст барои хизмат ба ватан. Агар мо худамон фарзандонамон ин ватана хизмат накунем, ки омада ватани мора, сарҳади мора, миллати мора ки хизматаша ба ҷо меорад. Барои ҳамин мо ифтихор мекунем. ифтихор аз он дорам ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат карда истодам. Хизмат барои ҳар як ҷавонмард ин қарзи шаҳрвандӣ аст ва рисолати пурифтихори миллӣ мебошад. имрӯз шароити хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ беҳтарин шудааст. рӯҳияи хизматчиёни ҳарбӣ ҳисси ватандӯстиву ҳуввияти миллӣ ғурури баланди ҷавонмардӣ аст. имрӯз мо ифтихор мекунем сарбозон ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмати ҳарбӣ карда истодаем ва сипарони марзу буми кишвар ҳастем. ҳамовозӣ бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ дар рӯзи даъватшаванда дар шаҳри Душанбе ки шумораи зиёди сокинону ҷавононро ҷамъ овард, намояндагони роҳбарияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, вазорати мудофиа, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, аз ҷумла падару модарони даъватшавандаҳо ширкат намуда ҷавононро баҳри адои хизмати софдилона ба нафъи халқу миллат ҳидоят карданд. тайёрӣ ва омодабошии ҷавонон барои пайвастан ба артиши миллӣ ки аз рӯи ифтихору ҳавасмандӣ сурат мегирад, гувоҳӣ аз он аст ки дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе масъалаи тарбия ва низоми тайёрии то даъватии ҷавонон хуб роҳандозӣ гардида, даъватшавандаҳо аз рӯи ҳавасмандӣ барои адои хизмати ҳарбӣ имрӯз роҳнамоӣ шуданд. мо имрӯз дар рӯзи даъватшаванда иштирок дорем. дар ин ҷо ҷавонони мо ба хизмати модар ватан мераванд. мо инро ифтихор дорем ва мо низ баъди хатми 11 муассиса омодаем ки хизмати модар ватанро адо намоем. имрӯз мо хабар ёфтем ки дар саросари ҷумҳурӣ рӯзи даъватшаванда ҳаст. мо ифтихор дорем ки ҷавонони мо, бародарони ба номуси мо хизмати ватану модар пеша карда, мо аз ин гуна ҷавонон ифтихор мекунем. бо такя ба афзудани майлу рағбати ҷавонони синни даъватӣ барои пайвастан ба артиши миллӣ ки имрӯз сипари боэътимод унвон мегардад, дар асоси дастури роҳбарияти шаҳри Душанбе даъватшавандаҳо саровоз бо роҳнамоӣ дар мактаби муттаҳидаи техникии ҷумҳуриявии ташкилоти мададгори мудофиа омӯзонида шуда аз рӯи тахассусҳои зарурӣ мутобиқи талаботи ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб мегарданд. бо ин мақсад имрӯз шаҳодатнома ва ҳуҷҷатҳои тахассусӣ дар вазъияти тантанавӣ тақдим карда шуд. нерӯи муҳофизатӣ ва сипари боэътимод бо иқтидори муосири мудофиавӣ хоса шароити хизмат дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат барои хизматчиён имконоти замонавӣ муҳайё гардида, хобгоҳ, утоқҳои замонавии кори афсарон, ошхона, ҳаммом, хонаи фароғатӣ ва майдончаҳои варзишӣ амал мекунад. дар раванди табдили қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба сипари боэътимоди кишвар ки аллакай неҳоди мукаммали ҳифозатӣ дониста мешавад, нахуст мустаҳкам намудани иқтидори мудофиавӣ дар заминаи сохтори ташкиливу штатӣ, таъминоти моддиву техникӣ ва пуррагардонии сафи артиш бо мутахассисони касбӣ ба вуҷуд омада. амнияти давлату миллат, ҳаёти осоиштаи ҷомеа ва пешрафти тамоми соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ, тартиботи ҳуқуқӣ, таъмини волояти қонун, пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккил, пеш аз ҳама оромиву осудагӣ дар кишвар пойдор гардид. имрӯз эҳсоси соҳибдавлатӣ бо дарки баланди масъулият тақозо гардида, ифтихор аз давлати соҳибистиқлол, арзишҳо ва дар партави сиёсати созандаву дастовардҳои он ташаккули андешаи миллӣ омили асосии рушд аз ҷумла устувории пояҳои давлатдорӣ мегардад. дар ин марҳила ҳисси баланди худшиносии ҷавонон баҳри ҳифзи марзу буми кишвар бештар шуда, бо такя ба шароити муосири хизмат дар қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ҳавасмандӣ барои ба артиш пайвастани ҷавонон зиёд гардидааст.